Дилам самбуса мехоҳад ва ҳам дилам сам эй не, дилам ширинӣ мехоҳад, дилам ширинӣ мехоҳад, ба айни пирӣ мехоҳад, дилам ширинӣ мехоҳад, ба айни пирӣ мехоҳад. Торт, тортам ширине ку, торт, торт, охи, торт, ай охи, торт. Вах, вах. Торт, торт, торт. Вах! Ину дар ёвонам мешидай ку? Ва, торт! Ито калонае! Эвой! Эвой, мехӯрдум туяй! Ана дар болои ин торташ гул коридиян, гул шукуфтай. Якам гулошам хӯрданӣ боша. Хем гулам мехӯрдиям да. Ту хушрӯй охи. Эвой, газида, газида мехӯрдум туяй. Торт. Ишо. Ох, ба тра мехӯрдум. Эвой, тра мехӯрдум охи. Оҳо, бо иҷаш торти реза кардагиам будай. Пирогоро бину, ин тортҳои хушрӯвака бину. Ин тортҳоро аниқ ягон гулпарвар пухтагиай. Ито гулои хушрӯваке, вой, мехӯрдум тая. Ассалому алайкум. Во алайкум басалом, бобиҷон. Хуш омадем, бобиҷон. Марҳамат кунем, чӣ хизмат кунем тона? Ало, ҳамин тортҳои хушрӯи сергула худут пухтӣ? Не, бобиҷон, иёро ман напухтам. Ширкати шириниҳои Шарқ, бобиҷон, нигоҳ кунед, ана ҳамин қадар кадбонуи пазанда дорад. Ҳар он чизе ки бобиҷон анамиҷа дидесен, маҳсули дасти анами кадбонуҳоянд. Вай, вой, вой, дастотон дард набини. Эй, раҳмат падару модаршонда. Ин барои кадом сину сола яко? Барои калоно, майдаҳо ё гӯдакҳо? Бобиҷон, ин тортҳои мо барои тамоми сину сол мувофиқанд. Хел ки боша, ҳамун тортҳои буридагитон як ду се буридашу биёр ку, яке ман худам бихӯрам, баҳо битум тона. Майлаш, бобиҷон, шумо марҳамат кунем, боби, бузгарем, бишинед, мо меорем тона. Шумо худтон меоред? Ҳо, бобиҷон, меорем. Заҳмат. Бо ихтиёр, бобиҷон. Раҳмат. Биё, бехафагӣ. Ати пати нуни қоқ линги дарозу дар хок. Мебахшида, ҳисоб дар ҳамин ҳолати дина. Вай, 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 вай! Раҳмат, дастотон дард набинад. Шириниҳои шарқ. Вай, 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 ба маза! Духтармо, раҳмат. Саломат бошем, бобиҷон. Баҳои маҳсулотҳои ширинии шарқ 5. Ҳазор раҳмат, бобиҷон, миннатдорем. 5 ситорачадор. Духтармо. Бай, боби. Ҳамин гулои болои торт ана настроение ҳои кампира баланд мекарду бош. Э, бобиҷон, 100%. Ҳамин гули болои торт настроение ҳои кампира мебардорад. Ҳода, бобиҷон. Боша, як гули зинда ҳечи фарқ надоштай. Ман як торти гулдор мехарам. Майлаш, бобиҷон, шумо интихоб кунед, мо тайёр мекунем барои шумо. Оне ки ба як шарт. Майлаш. Як торти гулдор мехарам, дута торти дига подарка мекунен ма. Барои чӣ, боби? Охи, барои настроение ҳои кампиро бардоштан. Охи, сахт арӯш омадагӣ. Майли, бобиҷон, мо дута торти дига тӯҳфа мекунему, не ки бигӯем, ки барои чӣ як настроение ҳои кампир гаштага? Э, барои ҳичи. Инами сарай хоб хестам, нигоҳ мекунам, кампир дар як халтаи калон ҳамаи либосҳош, ҳамин куртаҳои қиматбаҳош, импирош, ҳамаша дар як халта бор кардай. Гуфтам: «Э, кампир, барои чӣ ин либосҳоята ҳамаша дар ин халта ҷамъ кардӣ?» Мега, ки мебурам, ҳамаша камбизоатода туҳдия мекунам. О, нағз ку. О, нағз, албатта нағз, не ки ҳамин вақт ман як гап гуфтум, хандидум, ки қариш кардам, ӯ халтаи либосҳош тол дод, тол дод, ки ҳамин ки задак ма, ман паридум. Хай, парда кан, тиреза шикаст. Худам ҳамин рафтум, ки дар берун задум, дарахтам чапашид. Э, не! Не ки худам ҳичи нашидум. Дидесам, бобиҷон. Майлиш, бобиҷон, мо дута торти дига шумода тӯҳфа мекунему, не ки бигӯем, ки шумо чӣ гуфтем, ки кампир ин қадар задактона? Ахи, мо гуфтум шо, ки кампир, ин куртаҳои тира ягон камбизоат қабул намекунад. Барои чӣ яка, боби? Духтармо, охайнами худут дар куҷо камбизоати ана ҳамин қадар фарбеҳа дидӣ, ранги чӯжи фил?